ҳамаи шуморо ба муносибати наврӯз табрик мекунам. Командаи бонувони Libos TV дар мавсими нав, яъне наврӯз, сар аз соли нав боз мехоҳад 20 нафарро номнавис кунад. яъне ҳамон одамоне ки конкрет мехоҳед ки соҳиби маблағҳои калон шавед, чунки мо бениҳоят ёрдами калон медиҳем шуморо барои пеш рафтани коратон. барои ҳамин метавонед ки аз фурсат истифода бурда ба ҳамин номеро занг занед. чаро ки мо замистона гирифта будем 20 нафар, уже онҳо лидер шудагӣ ҳастанд. мо мехоҳем ки 20 нафари дигар лидер тайёр кунем. марҳамат, занг занед, пушаймон намешавед ва метавонед ки ба зинаҳои баланд рафта расед, чунки мо бениҳоят ёрии калон расонида метавонем. марҳамат, занг занед. ассалому алайкум тамошобинон ва ҳаводорони канали Libos TV. имрӯз барои шумо фақат паплинои доинги дубайский сер санга нишон медиҳем ки ё бисёр задагиан сангшон ко ҳамаи паплино агар санга бисёр бизанед ранги чиёи дубайский фасон меян ҳам чизе ки дубайский мезананд ко дар дубай камтарак сангшон мезананд миёрам 700-800 мефушанд 200 сомонӣ. ина марҳамат кадомида маъқул мешава ира ки ай пеш бинем баъд цветша баъд мефаҳмем. ё ду санга мегӯянд, ду санга задагиан нигаҳ кунед цветша ки чанд қад цвет мета. ман хел мегирам ки шумо бибинед нархшон 200 сомонӣ 3 метрш, яъне ки як либосаш 200 сомонӣ. ира ай пеш бинӣ баъд сангша бисёриша мефаҳмед. ду намуд санг задагиа нигаҳ кунед санги нехе задагиа баъд зард задагиа 2 санга 200 сомон. ё барои одамое ҳастанд ки ҳами нағз мебинанд сангдора беҳад хушрӯан. агар хел бигиред баҳорда дона ҳам ё 300 сомон мефушанд донара. хаш чехтон медонед чехтон медонед ё донара 300 сом мефушанд ё ози 200 сомон. барои подписчикои канали Libos TV мо кӯшиш мекунем ки хушрӯбутоване ки чанд қадр ки метова ҳамон хел мо шумода чӣ кадом мепартоем. доингода задагиам сер санг 200 сомонӣ. оли ҳамин 200 сомонам 100 бор ма гап мезанам бо ҳаст одаме ки бо мега чанд сомон ҳамиё 200 сомон зиёд намешава кам намешава ё 180 намешава даже. барое ки мо ҳам боло шудам 10 сом 20 сом мемонем барои клиентои хидмат баҳорина барои рамазон месупоримш. марҳамат бибинед кадомида маъқуле фақат якта скриншот кадом мепартоен. доставка тамоми шаҳрҳои тоҷикистон ноҳияҳо баъд Россия тамоми ҷош ҳаст доставка. метавонед ки барвақта заказотонам бикунед. қолабои наван пешаки мегӯм чанд намуд қолаби нав қати кадагӣ нав айсанг буромагӣ тоза шад. чӣ хел гили бифоратон ҳаст, ҳоҷиёнам ҳаст, сафедшам ҳаст, зардшам ҳаст, сирхшам ҳаст, ҳамаям ё ҳаст. санг проблема нест. просто ай пеш нигаҳ кунед чи помбалхои дубайскида фасона. ям барои подписчикои канали Libos TV. рангшам барои духтарако беҳад фасонай кадоме ки мегирад на самом деле барои баҳор аҷибота. ман ай савзак бо беҳад хушрӯай хай ду намудш аст ҳам савзш ҳам сирхш савзаш беҳад хушрӯ модагия. ина атлас нусхашам будааст. кадомида мехоҳад ки атлас пӯшам ҳама ҳамаш санг ҳамаш санг. ана як материал дигатон мепартом ёдаме ки молочнида нағз мебинад молочни марҳамат молочниш
ака 20 та расведка дорем. маъқулотон кадомҷо маъқул мешавад. вақт ай даст натен сразу скриншот мекунем мепартоем. тамом дига ҷои ждат карданаш нест. масъалаи санг шуда бигин 100% ҷавоб мегӯм. бинин санга қоидави на ахиронша мепартом. шумо метавонед ки вибртона бикунед. агар ҳам видео шумода маъқул шуда бошад якта лайк мемонем. боқӣ сарбаланд обод бошед. видеоҳои ояндаи моро ҳам тамошо кунед. худоҳафиз.